салом алейкум, занҳои азиз, шумо шароити ба беморхона рафтан надоред, аммо бемор ҳастед. пас ин дору барои шумост. вагинали тампони зафарон барои тамоми касалиҳои занонае ки дар бачадони зан мешавад беҳад фоидаи калон дорад ва табиӣ тоза ҳаст, бехимикат аст, дар ягон ҷоятон зарар намекунад, 6 дона дорад, 1 курс лечени мешавад. масалан барои касалиҳое ки киста, миома, эрозия, воспаление, видиление, безулётӣ, барои чӣ намуд касалиҳое ки дар бачадони зан мешавад хушрӯ карда табобат мекунад. нархашам дастрас аст, уқадар қимат нест. тарзи истифодаша вақте мегиред, ман худам хушрӯ карда мефаҳмонам. масалан дар бачадони шумо микроб пайдо мешавад, ҳомиладоршавӣ дер давом намекунад, 2 моҳ 3 моҳ меравад и вайроншавии кӯдак пайдо мешавад. ҳамаша хушрӯ карда табобат мекунад. номерома дар рӯи экран мемонам, масалан номерои дар WhatsApp и ҳам занг зада пурсем. ва маслиҳати ман барои шумост ки агар ҳамин бемориҳо дар шумо бошад метавонед ҳар чӣ тезтар гирифта истифода баред ва пушаймон намешавед.